ин ҳавлии фурӯшӣ бо ин хел табиати фурам аз роҳи калон аз шоҳроҳ ҳамагӣ 1.7 километр дур мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, 3 сотиқ замин ва 6 дар хона дар ноҳияи Варзоб. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суруға. хона дар назди гардиши Сафеддара ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Хуҷанд ва аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хона 1.7 километр. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ҳамараҳо то ҳавлӣ асфальт кардагӣ. инҷо дуюм дарвозаи ҳавлӣ, девори ҳавлӣ ва ин бошад дари хона. ҳавлии имрӯзаамон дар умум иборат аз 3 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. дӯстони азиз, лаби дарёда ҷойгир аст. ҳуҷҷатош 100% қоидавӣ қарор барои 2 ошёнага ҳавлӣ ҳаст. барои ҳамин метавонед дуюм ошёнаам бардоред. дӯстони азиз, бинед чӣ қадар табиати зебо, табиати фурам мебошад. дар ин ҷо ба ҳазур метавонед кат кунед ва ин бошад худи бинои истиқоматӣ. сертификати замин ҳаст. хулас ҳуҷҷатош 100% мебошад. нархаш 780 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. хотиррасон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.